Рафиқ Сардор. Ассалому алайкум. Нозири бозрасии давлатии автомобили капитан Боронов. Нағзин, саломатиятон хуб аст, ҳастед. Худованди Карим дар касбу кортон баракат ато фармояд. Хоб, хоб, хизмат. Саломат бошин, ака. Агар қоидаи ҳаракати роҳ вайрон мекунед? Рости гап, Рафиқ Сардор, марани намефорад, ки қоидаи ҳаракати роҳро вайрон кунем. Хоб, пурсидан айб нест, ки чӣ қоидаро мо вайрон Ака, ҳамин хати рост аст, сплошной линияра. Анамира шумо зер карда абрӯз михата? Хай, як хат гуфти, гапҳои шумо сплошная линия будасту, қадар гапе нест ку. Гӯш кунед. Тасаввур кунед, ки ҳамин сплошной линия, ки мебинед, хати рост, ҳамин деворай. Шумо худи он боло боло ҳамин хатае кад омадесам. Бачалока бача нахо. Хо бугӯ, агар не мо ҳами худи ноҳиямон ҳамин сарсари девол омадем. Роҳи сафед, ака. Узр, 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 Сардор.